вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода, муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ, сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Ҳабибулло Хайруллозода ва раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода дар ифтитоҳ асвилели дар шаҳри Хуҷанд қарордоштаи заводи протезиву ортопедии шаҳри Душанбе шиносоӣ пайдо намуданд. Иттилоъ дода шуд, ки дар ин коргоҳи хурд ба истеҳсоли пойафзолҳои махсус, протези пой, артез, корсет, протези даст ва ғайраҳо машғул буда дар утоқҳои гаҷкорӣ, дастгоҳҳо, васлкунии пойафзолбарорӣ 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ машғул ҳастанд. Дар ин ҷо барои маъюбон тамоми таҷҳизоти зарурӣ, ки барои ҳаракати онҳо пешбинӣ шудааст, омода карда мешавад. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода чорабиниро ифтитоҳ намуда аз ҷумла таъкид намуд, ки ҳифзи иҷтимоии маъюбон аз ҷумла шахсони дорои имконияти маҳдуд дошта яке аз самтҳои муҳим ва асосии сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. Дар ин замина пайваста кӯмакҳо ирсол ва дастрас карда мешаванд. Ин қишри ҷомеа ҳеҷ гоҳ худро танҳо ҳис намекунанд. вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷамолиддин Абдуллозода зимни баромади худ зикр дошт, ки дар Тоҷикистон барои шахсони маъюб дар тамоми соҳаҳо имконияти баробари кору зиндагӣ фароҳам оварда шуданд ва маъюбон дар муассисаҳои давлативу тиббию иҷтимоӣ ба таври ройгон ё имтиёзнок бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ёрии тиббӣ расонида мешавад. кӯдакони маъюб дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳангоми зарурат бо воситаҳои махсуси техникӣ таъмин мешаванд. ҳамасола ба оилаҳои камбизоат осебпазир маъюбон аз буҷети мамлакат беш аз 116 миллион сомонӣ ҷудо мегардад. чорабинии мазкур далели таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати кишвар ба шахсони маъюб ва аъзои оилаи онҳо ба шумор меравад. дар ҷумҳурӣ айни замон 159896 нафар маъюб, аз ҷумла 32384 нафар кӯдакони то синни 18 сола ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумора 47750 нафари онҳо, аз ҷумла 8296 нафарро кӯдакони маъюб дар вилояти Суғд ташкил медиҳад. давоми чанд соли охир тибқи фармони президенти мамлакат 2 маротиба андозаи нафақаи маъюбон тибқи тартиби муқаррар гардида баланд бардошта шуда ва дар асоси механизми таъин ва пардохти кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ ба оилаҳои маъюбони камбизоат кӯмакпулии давлатӣ пардохт карда мешавад, ки шумораи маъюбон дар ин оилаҳо зиёда аз 60247 нафарро ташкил медиҳад. муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ таъкид дошт, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста хоза роҳбари давлат ба ин қишри ҷомеа ҳамеша таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ин табақаи аҳолиро дастгирӣ мекунанд. таҳти ғамхорӣ ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар вилоят низ таҳти сарпарастӣ ва дастгириҳои муҳтарам раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода нисбати шахсони имконияташон маҳдуд ҳамарӯза ғамхорӣ зоҳир карда мешавад. ва имрӯз ки аз намояндагон аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳузур дорам, ман ҳама рӯза ба пеш аз ҳама ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан ба шумо муҳтарам вазир изҳори миннатдорӣ мекунам. пайваста ғамхориҳои шумо, пайваста он дастгириҳое ки нисбат ба ҳам соҳаи тандурустӣ ва ҳам шахсони имконияташон маҳдуд дар вилоят зоҳир карда мешавад. ман миннатдории хеш ва миннатдории кулли сокинони вилояти Суғд, мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилояти Суғдро изҳор менамоям. дар ин замина дар маркази минтақавии хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолон ва маъюбон дар шаҳри Хуҷанд сададад аробачаҳои маъюбӣ, либос, маводи хӯрокии ниёзи аввал ба нафарони ниёзманд ва имконияташон маҳдуди шаҳру навоҳии вилояти Суғд супорида шуд. ёдовар мешавем, ки дар ин марказ 60 нафар маъюбон пиронсолон нигоҳубин карда мешаванд. барои буду бошти бошандагони маркази мазкур ҳамаи шароитҳо муҳайё гардидааст. ба онҳо ҳама гуна хизматрасониҳои иҷтимоӣ, яъне тиббӣ, равонӣ, маишӣ, педагогӣ, ҳуқуқӣ расонида мешавад, ки ҳамаи он дархосту пешниҳодҳое ки аз тарафи онҳо ба корманди иҷтимоии мо гуфта мешавад, дар вақти муайян ҳатман ба ҳалли масъалаи онҳо иҷро гардида истодааст. якунум сол эси ҳаминҷа зиндагӣ мекунам, шароитош нақс ба миннатдори худамро президенту мо ҷаноби олӣ мерасонам, ки ҳамиқа ҷоҳо будаст моҳова ҳамиқа ғамхорӣ дорад. раҳмат, ҳамиқа
дастгирӣ мекунанд. ҳамчунин барои бошандагони ин марказ ва шахсони имкониятшон маҳдуди шаҳру навоҳии вилояти Суғд дастурхони идонао роста шуда барои болидахотирии онҳо барномаи фарҳангӣ намоиш дода шуд. Юниса Атаева, Алиҷон Дӯсматов, Азия.